дар оилае ҳаст ки масалан як нафар кор мекунад, яъне чанд нафари дигара бори зиндагиа пеш меояд. Дар шароите ки масалан иқтисоди бозаргонӣ аст, хароҷотҳо зиёд, масалан нархи маҳсулот рӯз аз рӯз зиёд мешавад. Масалан дар ҳамин гуна оилаҳо чӣ гуна бояд маблағ танзим шавад? Аввал аз фикронаи худ сар кардан дар кора. Фикрона чӣ ба? Агар ки одам фикронаш ба моина мегӯм убеждение, мишлениш ба ҳамун фикронаш ба агар ки ҳамин убеждение бошад ки доимо нехватка ба бошад, норасоӣ ба то ин ба намерасад, пули свет ба намерасад, дору ба намерасад, хуна ба намерасад, дига чӣ намерасад, вай ба $1 миллион дасташ битиҳад ки бо ҳамон уровень ба омада зиндагӣ мекунад. Барои ҳамон чӣ одаме ки мишление нехватка дорад, фаҳмиш убеждение нехватка ба зиндагӣ дорад, вая шумо любой кор бамонед, ҳамон ҷиба бо ҳамон кори муваффақам мефаровар хароб мекунад. Мана мисол ҳамин любой одама дасташ ба одами камбағала $10,000 тиҳад, ва чӣ мекунад? Пула 100,000 мекунад. 99% наметавонад ин кора кардан. Баъд уже илми молиява гирифтан. Нуқтаи нигоҳи дига шуд, илма гирифтан ба одам ҳавас мекунад, ҳунар пайдо мекунад. Пула кор кардана ҳавас кардан дар кор не. Пула кор кардан осон аст. Мана ина дига кардан қиин. Фаҳмиша дига кардан қиин. Чӣ ки ҳамин одам худаша дигар кардан, ислоҳ кардан беҳад мушкил. Беҳад мушкил. Мана ҳамин одаме нигоҳ кунед, баъзе одам дурӯғгӯ ай. Худаш медонад ки дурӯғ мегӯяд. 1000 бар гӯш мекунад олимоя, китобҳоя, домилаҳоя як чӣ мефаҳмад ки дурӯғгӯи торики мона. Не ки ҳава дигар шудан беҳад мушкил. Фаҳмидед? Ё ки баъзе одамо ҷаҳл аст, ин хел чӣ гум сабр надорад, терпенияш намерасад, беҳад ғурураш баланд аст, ҷаҳла. Саҳла ка ба алов бар ин дар мегирад. Бо пушаймон мешавад. ҳар бор мегӯяд ман дигар ҳамин хел намекунам. ҳама мушкилтар одам шахсияташа дига кардан ай. Барои ҳамин қадар фаҳмиш дига шунаш дар кун. Мо ҳамин ба кор кардан мо дар кор. Якум одам бояд чиза нақша кашад хароҷота. Аввал одам бояд нақша кунад хароҷота. Чанд пул дар кор аст барое ки ҳамин оилаи ман на богати, на бедни, сахт бой не, сахт камбағал не, ҳамин як уровни мӯътадил ба як уровне ки муҳтоҷ набошам. Ҳамон уровни ба зиндагӣ кардан том. Аввал ҳамон хароҷота рӯйхат мекунед. ин хароҷоти аввалин дараҷа. Бале, якум ҳамин онҷиба ҳаст ҳамон хароҷот, статья хароҷотам ду ба тақсим ай. Ду ба якум чизе ки ман мехоҳам, дуюм чизе ки ман беҳад зарур ай. То есть нужное и хочу. Фаҳмидани на? Ин зарур, ин зарури чизе ки бевай зиндагӣ намегузарад. Аммо ин дуюм чизе ки хай ман мехоҳам. Хатои одамо чӣ ба? Чӣ ба одамо қарз ба меафтад? Ҳамин зарплаташа мегирад, оилакаша музди меҳнаташа, ҳавай ҷудо кардагӣ не, ҳамон хароҷотро ҷудо кардагӣ не. Ҳамин баъзе ҷо ба ман он чизҳое ки мехоҳад мегирад, гирифтан мегирад, баъд чизҳои зарур ба намерасад, маҷбур қарз мекунад.